ба диққати шаҳрвандоне ки мехоҳанд ба Кореяи Ҷанубӣ барои кор раванд, муассисаи давлатии агентии бо кортаъминкунӣ дар хориҷаи Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки қабули ҳуҷҷатҳо барои иштирок дар барномаи APS Topic оғоз мегардад. Қабули ҳуҷҷатҳо аз санаи 10 то 13 моҳи март баргузор мешавад. Пардохти боҷи имтиҳон 330 сомониро ташкил медиҳад. Дар имтиҳон метавонанд шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намоянд, ки синнашон аз 18 то 39 сол аст, забони кореягиро медонанд, доғи судӣ надоранд, аз Корея ихроҷ нашудаанд ва саломатии хуб доранд. Барои номнавис шудан ҳатман бо худ шиносномаи хориҷӣ ва сурати электронии ранга дар ҳаҷми 3x5 аз 4x5 бо фони сафед биёред. Ҳамчунин рақами телефони фаъол зарур аст. Маълумот бояд дақиқ, бехато ва бо ҳарфҳои лотинӣ тибқи шиноснома ворид карда шавад. Дар сурати хатогӣ шахс наметавонад дар имтиҳон иштирок намояд ё виза гирад. Суроғаи агентии шаҳри Душанбе, кӯчаи Лоҳутӣ 80 мебошад. шаҳрвандони муҳтарам, агар нияти ба Корея рафтан дошта бошед, ҳуҷҷатҳои худро сари вақт омода намоед ва маълумоти расмиро бо диққат мутолиа кунед.